Озвучил Заханда. Она метали гапо. Вау. Бесто чихе. Чор каса зади. Чорта гигантом. Худой ман чихе кади. Охи. Ман гуштинги милли тоҷикӣ машқ кардагим. барори кор ашутима раҳмат. Эй. Кадом шаҳр? Чира кадом ша? Свет ша бугу. Мада кабудш маъқул шид. Худа ҳисоб ки миём. Тигр автомата нашкани. Тамошо кӣ. Тамошо дорам сар кӣ. Окей. Тамошо ки ёд бигӣ. ҳеҷ гап не шарти қозӣ то се бора. Нигоҳ. Лох. вау Чӣ? Ай, қул. Ҳамаш айби автоматай. Ҳеҷ гап не биё бишӣ. И паҳанд кор намекунад, ҳамаро фиреб када гаштиян ё. Ӯ размери будичара бичанқа? О рост гуфтӣ. ҳеҷ кавай бирдан наметавона ура. ғолиби навбатии мо. Отаҷон нигоҳ ки чӣ биридам. Як борда 20 дирам қатӣ. ҷони оташ тамошо ки ёд беги брашка Гап нест. Бесто чо кадистӣ? Чо кадестум? Ҳо. Ба сари хиришчара мерам. гӯш қихта азоб данте дар кор неста. Не, ягонҷо азобиш нестад. бешухӣ дар кор нест. ман хонада 100 дорум. О, начи 101 мешавад. ай майли. Чумо. Ягон шанс надорӣ. ҳаракат кӯ Бефоида. мада дар кор нест рафтем. И тариқла ма якум бор дидест. я бало кӯ Биги дега. Лохи номер 1. Оҳо, как ҳадесӣ ту? Отаи қило. Сағира рекорди намондӣ. гум шаве Нулевой шанс. Гумшаки ба ҷои тума бефарашидам. шоҳи қило. Шед. Бо бозӣ мекунӣ? Ама чанд бароям бозича хатагоидӣ. Бахшиш. Биё ягон мошинча хармта. Пати автомат. братишка аруса изо додӣ Ҳей! Тиқил нестӣ. Я балошки. раҳмат. Саломат бошӣ.